сураи Аъло яъне бартар дар Маккаи мукаррама нозил шудааст ва аз 19 оят иборат аст. Бисмиллахир рахманир раҳим. ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. Саббиҳ исма раббикал аъла. номи парвардигори бузурги худро ба покӣ ёд кун, чунон ки лоиқи бузургии ӯст. الذي خلق فسوى. он зоте ки офарид махлуқотро ва устувор дошт. والذي قدر فهدى. ва он зоте ки андоза муайян кард. сипас ҳама халқашро ба он чӣ муносиб мешаванд роҳ намуд. والذي أخرج المرعى. ва он зоте ки чарогоҳҳоро рӯёнид. فجعله غثاء أحوى. сипас хушку сиёҳ гардонид. سنقرئك فلا تنسى. мо қуръонро барои ту эй расул хоҳем хонд ва ту дигар онро фаромӯш нахоҳӣ кард. إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ғайри он чи Аллоҳ бихоҳад ҳамоно ӯ ошкору пинҳонро медонад. ونيسرك لليسرى. ва дар кори ту ва дар ҳамаи умури динӣ ва дунявие ки ба ту рӯй менамояд осонӣ падид меоварем. فذكر إن نفعت الذكرى. эй расул, агар ба қавмат панд додан фоида кунад, панде. худро азоб маде дар панд додани шахсоне ки саркашӣ мекунанд. سيذكر من يخشى. ҳар касе ки аз Аллоҳ метарсад ба зудӣ панд хоҳад пазируфт. ويتجنبها الأشقى. ва бадбахттарин фард аз он панд дурӣ хоҳад гузид. الذي يصلى النار الكبرى. ҳамон кас ки дар оташи бузурги ҷаҳаннамдарафтад. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. он гоҳ дар он ҷо на бимирад ки роҳат ёбад ва на зинда мешавад ки фоида бинад. قد أفلح من تزكى. ба дурустӣ касе ки худро покиза дошт наҷот ёфт. وذكر اسم ربه فصلى. ва растагор шуд. ҳар ки номи парвардигори худро ба забон овард ва барои розигии ӯ намоз гузорид. بل تؤثرون الحياة الدنيا. балки шумо эй мардум зиндагии ин ҷаҳонро аз неъматҳои охират афзал мешуморед. والآخرة خير وأبقى. ҳол он ки охират беҳтару пояндатар аст. إن هذا لفي الصحف الأولى. бегумон ин суханҳо дар китобҳои пешина низ ҳаст. صحف إبراهيم وموسى. китобҳои Иброҳим ва Мусо алайҳиссалом.